дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. дар ин нашр аз тими изотроп бачаҳо ширкат доранд ва умедворам ки бозии навбатии худро дар мавсими нав бо комёбӣ ба охир мерасонам. хуб, ман умедвор ҳастам ки шумо бо аъзоёни ин тим ошно ҳастем ва ҳамчунин бозии гузаштаи онҳоро низ тамошо карда будед. хуб, барои шумо муваффақият орзу мекунам ва баъди он ки мо бачаҳоро бо шумо бинандаи азиз ошно кардем, ба барномаи интеллект шоу ба пешниҳоди саволҳо шурӯъ мекунем. дар нашри навбатӣ аз дастаи затроп дар меҳмонии мо ҳузур доранд исмоил исмоилов, комрон абдуллоев, фарҳод салоҳиддинов, искандар назаров, ҷалолиддин исмоилов ва сардори даста аслиддин нурмуҳаммадов. қоидаҳои бозӣ иваз нашуданд ва қоидаи аз ҳама асосиро ман ёдрас мешавам ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. аз ин рӯ шумо кӯшиш кунед ки ҷавоботон максимум дуруст бошанд ва то ҳадде ки имкон ҳаст ҷавобҳои мувофиқ ва дурустро барои саволҳо пешниҳод кунед. хуб, ёдрас мешавам ки саволҳоро ҳайати эҷоди ин барнома омода мекунанд ва қисман онро бинандаҳои мо барои мо мефиристанд ва мо барои ин аз онҳо хеле миннатдор ҳам ҳастем. марҳамат, агар омода ҳастем, пас рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тамоми кормандони идораи сӯхторхомӯшкунӣ аз шаҳраки таксони амрико баъди нашр шудани омор дар бораи 80 соли охири фаъолияташон дастаҷамона ба истеъфо рафта буданд. он омор нишон дода буд ки тӯли 80 соли охир чӣ ҳолат рух дода буд. тӯли 80 соли охир ё шояд баръакс. саволфаҳм аст? марҳамат, 1 дақиқа вақт барои фикр кардан. пожарная 80 соли охир ба вақте ки 80 солагӣ ба корпоративка чӣ ҳолат шудагӣ буд ки мисол омор ба чӣ нишон додагӣ шудагӣ буд? санҷидан вопус ба ман 80 солага 80 не. корпоративӣ кордан аз кор ҳамашон рафтан. як ҳамун вақт ба шаҳр кадом шаҳр буд бачо? таксони амрико. таксони амрико 80 солагӣ ба вақти 80 солагӣ ба омора чоп мекунад. чӣ мешавад? чӣ шуда метавонад омор ба? яъне ки ягон пажар шудагӣ не? мешавад. возможно пажар шудагӣ нест. як вариант. бо чӣ вариант? мисол чандта пажар шудагӣ ҳамаш бе варианта мешавад. бе ягон натиҷа аст. мисол боз чӣ шуда метавонад? чӣ варианто? боз ягон фикр аст фарод? чӣ хел шуда метавонад? мисол ҳама каса таксония 80 сол ба 80 таксония агар ма гирем такс качи налог возможно ягон 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? баъд аз ба даст овардани омори 80 сола оиди фаъолияти ташкилоти сӯхторхомӯшкунӣ чунин хулоса карданд ки дар давоми 80 соли гузашта ягон ҳолати сӯхтор ба амал наомада буд ва барои ҳамин онҳо истеъфо доданд. бале, барои ҳамин онҳо хостанд ки ба истеъфо раванд. ин ҷавоб комилан дуруст аст. вақте ки оморро мебинанд дар 80 соли охир дар ин шаҳрак ягон сӯхтор ба амал наомадааст. яъне худи кормандон фикр мекунанд ки пас будани онҳо дигар зарурат надорад ва онҳо дастаҷамона ба истеъфо мераванд.
саволи рақами 12 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шумо гӯед ки аввалин ширкатдори бозиҳои олимпия аз тоҷикистон варзишгар иброҳим ҳасанов аз рӯи кадом намуди варзиш ҳунарнамоӣ карда буд? ёдрас мешавам ки ин соли 1960 буд. дар бозиҳои олимпии 27 дар шаҳри руми итолиё аввалин ширкатдори бозиҳои олимпия аз тоҷикистон варзишгар иброҳим ҳасанов аз рӯи кадом намуди варзиш ҳунарнамоӣ карда буд? барои маълумотатон бошад метавонем дар мавриди Юрий Лобанов суҳбат кунем ки дар бозиҳои олимпии 20-уми Мюнхен оид ба ҳамин намуд ғолиб омада буд. агар саволфаҳмо ҳаст як дақиқа вақт барои фикр кардан. марҳамат. хуб дӯстон, чӣ вариант шуда метавонад? фикрам Италия. тоҷикистон бақувваттар ҳамин гӯшти олимпии бозиҳои бозиҳои олимпия олимпӣ бо чӣ шуда метавонад? Греко-римский борьба. Греко-римский борьба бо чӣ? гӯштина тарзи озод мисол ки боз чӣ? камонварӣ буд? буд як нафар зебмисол ту чӣ буд ки буд дар иштирок кардаги аст? боз чӣ шуда метавонад? лёгкая атлетика ва варзиши сабук. Италия ба кадом намуди варзиш аст? бисёртар дар Италия. фаромӯш кунед ҷои баргузорӣ буд. Олимпиада соли 1960. чӣ вариант аст? Юрий Лобанов ягон кас намекунад? Юрий Лобанов ки буд? Камонвар. камонвар бо чӣ шуда метавонад? 1960. дӯстон бехнам бисёртар ҳамин гӯштин наздиктар омадааст, чунки Гӯштин боз чӣ? вай камтар. давидан шуда метавонад боз иштирок соли буридан 1960 вай барои чизе ки аз аввал иштирокчӣ уже варзишгарои мо бақувват буданд дар соҳаи гӯштин гӯштин варзиш. буданд. боз чӣ вариант аст? бачо фақат гӯштин вай накунем. чизе ки аз Тоҷикистон бисёртар аз тоҷикистон бисёртар. боз чӣ? камонварӣ камон гӯштин метани молот як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат. ки ба савол ҷавоб медиҳад? кӯшиш мекунам ки худам ба савол ҷавоб диҳам. хуб, аз рӯи намуди варзиши гӯштингирӣ шуда метавонад, камонварӣ шуда метавонад, баъд варзиши сабук лёгкая атлетика мегӯям давидан. хуб, боз ҳаст як намуди дигар гурзпартоӣ хеле ки Дилшод Назаров ин солҳои 60 буд ин чиз? солҳои 60 бисёртар фикр мекунам ки ҳамин варианти гӯштин. бале. хуб, бояд гӯям ки ман дар вақти пешниҳоди савол фикр кардам ки шумоли бе истифодаи вақт ҷавобро меёбед. аммо шумо дар мавриди ҳама намудҳои варзиши фикр кардед ки обӣ нестанд. агар мегуфтед қайиқронӣ, ҷавобатон комилан дуруст буд. ин аз рӯи намуди қайиқронӣ буд Иброҳим Ҳасанов ва фикр мекунам ки ина аксарият медонистанд. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар бозиҳои интихобии чемпионати Аврупо оид ба футбол миёни ҷумҳурии демократии Олмон ва Маҷористон ки тирамоҳи соли 1963 баргузор шуда буд, доварони шӯравӣ доварӣ карда буданд ва ҳамин гуна шуд ки тӯбро ба бозӣ як зан ворид карда буд. ва шумо баъд як дақиқа меёбед ки ин зан кӣ буд. бозиҳои интихобии чемпионати Аврупо оид ба футбол миёни ҷумҳурии демократии Олмон ва Маҷористон тирамоҳи соли 1963 баргузор шуда буд ва он ҷо доварон аз шӯравӣ буданд. шумо номи ҳамон занеро бигӯед ки ба ӯ шарафи ба бозӣ даровардани тӯб муяссар шуда буд. яъне ҳамон тӯбро ӯ ба бозӣ дароварда буд ва табиист ки ин як зани хеле машҳур ҳам буд. гап дар бораи кӣ меравад? марҳамат, як дақиқа вақт
Венгрия. барои фикр кардан. Вай буд, Германия буд. Демократический лекин Германия. доварон Аз шӯравӣ буданд, лекин ҳамун зан ту бозӣ буданд. Ки буд? Шояд Кадом зан зам буд? шӯравӣ бошад, ягон зани Ки буд ҳамун вақт ба мисол? 63 бачо, 63. 63 ки Шестьдесят. шуда. Шестьдесят. Номаша гӯем. медийная личность. Хорошо, 63. не мо Космос- машина космос қай баромада бояд будем? ки будем Валентин Терешкова. Терешкова. Не, фикри космос ман. дехаз Не, не, омадагӣ, космос. ҳатто агар Валентин Не, не, 60 чанда буромадагӣ? 61 ду, 62 буромадагӣ Гагарин. Хорошо. Вайшто Маргарет чиш наметавонад? Железная леди. О, Неки шунаватонад? байни Знаеш? Олмону Венгрия. О, Вай кадом ба? вариант. Мадонна шо наметавонад? Мадонна. Не. Чӣ мане? шояд ашӯравӣ бошад. Шӯравӣ ки ҳаст охи? Ки вариантҳо ҳастанд? ҳамсари галкин ки мебошад? Алла Пугачёва. Пугачёва 63 да. 63 наметавонад шуда? Леон Не, мешавад. Вариант ҳаст. Алла Пугачёва мешавад. Ҳозир киё ҳастанд бо фикру? Скорее всего, Пугачёв бисёртар вай. Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Маромад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? Ба саволи мазкур Исмоил Исмоилов ҷавоб медиҳам. ҳамон давраҳо бозӣ байни маҷористон ва олмон яъне ки буд ва доварон аз Шӯравӣ буданд. Ина дар Шӯравӣ савол буданд. мо гуфтем. бале Тубро гуфтем ки ба бозӣ даровард? Он зани бисёр машҳур. Тирамоҳ буд соли 1963. Ки буд он зани машҳур? ҷавоби дақиқ наёфтем лекин вариант ҳаст ин ҳам бошад фикр карда омадем ки ин Алла Пугачёва шояд ки бошад. Пугачёва. Соли 63 чӣ сол буд барои Пугачёва? Ӯ хаёлам ки соли пеш аз 63 ӯ баъди 63 шояд то имрӯз фақат ҳамин сурудҳои беҳтарини худро пешниҳод кардааст. Тамом. Ки метавонад соли 1963 масалан агар соли 80 мегуфтам ин олимпиада буд, не? Бале, боз Соли вариантҳои 61 мегуфтем ин парвози Гагарин буд. Соли 63 ки гуфтем чӣ ҳодисаи ба варианти дигарам ҳаст, ҷаноби ровӣ. хуб Ин шояд ҳамун аввалин зане ки дар Кайҳон баромадагӣ ҳаст. яъне Валентина Терешкова. Валентина Терешкова. Бале. Хуб, чӣ ҷавоба пешниҳод мекунед? Кадомашон? Варианти дуюм. Варианти дуюм, яъне ки ин зан ки буд? Валентина Терешкова. Валентина Терешкова буд, ҷавоб дуруст аст. дигар дар соли 1963 албатта занҳои машҳуру занҳои шинохта буданд, вале аввалин зан кайҳонавард ин вохиранам як мақоме буд ки ба ӯ обрӯ ва нуфузи бештаре оварда буд. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. аввалтар аз ҳама бо он либос бо он ном дурусттараш либосеро ки сарпӯш дошт ё капюшон дошт ном мегирифтанд ва онро аслан худи рӯҳониёни католик мепӯшиданд. дар миёнаи асри 18 бо ин ном костюмро барои чорабиниҳо ине ки номгузорӣ карда буданд ва ҳоло бо ин ном як бозиро ном мебаранд. ин кадом ном аст? аввалтар аз ҳама ин номи як либос буд ки сарпӯш дошт, капюшон дошт ва онро рӯҳониёни католик ба бар мекарданд. ва дар миёнаҳои асри 18 бо ин ном як костюмро барои маҳфилҳо, барои нишастҳо, барои ҳамин гуна вақтхушиҳо ном мебурданд. ва ҳоло як бозиро бо ҳамон калима ифода мекунанд. як бозии ҷолиб аст, шавқовар аст. гап дар бораи кадом ном меравад? ин чӣ ном аст? маравад як дақиқа вақт фикр кунед. Мафия шо наметавонад, бо чӣ наметавонад?
католико чӣ мепӯшанд? Хеле капюшон дорад, шапка дорад. Ҳамон номша чӣ мегӯяд? Аз вая магистри мантия мегӯям мисол. Ряса бо чи аст? Ряса нуқтани бозӣ дорем? Мантия, мафия мисол бо чи? Мафия монанд аст, лекин хеле форма либоса намегуфтам мафия. Бо чи? Асри 18 як вай мекардам. Мисол шабнишиниёб мепӯшиданд, смокинг мегӯям мисол, фарз кардам. Чӣ наметонад? Вариант. Мантия гуфтем капюшон. Капюшон ки тем формашон чӣ мегуфтанд? Шояд рицарҳо истифода мебаранд вақти асри 18 вай гон хел. Доранд ку хеле ҳастаги ваяшон. Фехтаване набошад? Фехтаване? Мисол вай алоқамандӣ ба либос дорад. Дорад, аз тагаш дорад ҳамон, кстати. Агар кашад, тагаш пӯшидаги аст. рицар вай мепӯшад ку хеле. Номаш. алоқамандӣ связи. Чӣ бачо? як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? Шояд гап дар сари мантия бошад. хуб, агар мо дар мавриди бозӣ, яъне баротон кӯмак бикунем ва гӯем ки ин бозӣ иборат аст аз ё бо истифодаи донаҳо сурат мегирад, чӣ ба ёдтон меояд? Шоҳмот шашки шуда метавонанд. хуб, боз чӣ? Нарда. анами чорумин бозии бисёр машҳураш ин домино. хуб, чӣ ном дошта метавонад ин либос ки онро рӯҳониёни католик як вақт мепӯшиданд? Ин либос буд ки сарпӯш дошт ё капюшон дошт ва ном дошт он либос Домино. домино. агар шумо вариантҳои дигарро интихоб мекардем, махсусан шоҳмотро, шашкаро, нардро интихоб мекардем, ҷавобтон албатта комилан нодуруст мебуд. аммо ҳоло ҷавоб дуруст аст. домино ном доштин ва ҳамин гуна либосеро мегуфтанд ки рӯҳониёни католик онро мепӯшиданд ва хуб, намунаи ин либос олиам ҳаст. саволи рақами 2, таваҷҷӯҳ кунед ба савол. олимони шведӣ як рахти хоберо фикр карданд ки дорои чандин датчик аст, ки дар ҳолати мушаххасе қисми зери сари одам боло мехезад бо истифодаи он таҷҳизот. баъдтар он ба ҳолати аввалаш боз бармегардад. ҳамон рахти хоб ё крават ҳамин гуна сохта шудааст ки датчикҳои зиёд дорад ва қисмати ки он ҷо шумо сари худро мегузорем дар ҳамон рахти хоб метавонад боло шавад дар ҳолатҳои муайян ва боз ба ҳолати аввалаш баргардад. гӯед ки ҳамон баланд шудани зери сари одам дар он рахти хоб то кадом вақт давом мекунад? тасаввур кунед, шабона касе он ҷо хоб аст ва датчикҳо фаъол мешаванд, зери сари он шахс боло шудан мегирад, яъне сари ӯ боло шудан мегирад, ӯ хоб аст ва ҳамин болоравӣ то кай идома мекунад, яъне то кадом вақт давом мекунад? марамат як дақиқа вақт фикр кунед. датчик бисёр дорад. Барои чӣ датчик бисёр дорад? Чӣ мекунад? то кадом андоза ин ки вай меҷунбояд савол. То кадом андоза, то кадом вақт? то кадом вақт Савол баланд чӣ мешавад. датчикҳо барои чӣ даркорад? ҳаво, нафасам фаҳмидан даркорад, гази карбон зиёд мешавад. хӯрок кашад. хӯрок кашад, хоб боз наҷунбад. хоб то кадом вақт боз баланд мешавад, хӯрок вақте ки намеҷунбад, датчик пас мешавад. мақсад ӯшаи ҳаракат бимо ӯш поён мешавад. хорошо, дароз мешавад. бинед дӯстон, барои чӣ ҳамун боло мерад, боло мехезад. сабаб шунастан дар кор. бисёртар Ягон давление кати давление кати метавонад датчик гуфтаистас, мисол датчик бисёр дорад. аммо ҳаво пас шуда метавонад, мисол нафаскарӣ, оксиген, нарисадаи оксиген шуда метавонад. вақти хӯроккашӣ бошад. хӯроккашӣ шуда метавонад. боз чӣ вариант аст? лимони шведӣ ҳама хӯрок намекашад, дуруст. чӣ шуда метавонад? бисёртар датчик, бисёртар вақт аксент мебачо. датчик барои чӣ даркор аст?
вақте дар ҳаракат чико бисёр чӣ дар кора чиро ҳал мекунам чиро чӣ мекунам мекардам. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? аз дастаи мо ҷалолдин ҷавоб медиҳам. Марамат, вақте ки инсон хоб мекунад ге ҳамон камтар ки меҷанбад фикр мекунем ҳамон датчик ҳаракати шахса ба инобат мегирад. хуб. Инҷа чаро боз баъду сари ӯро қисмати сари ӯро боло бардоштан мегирад оҳиста оҳиста? То кадом вақт давом мекунад ҳамин боло бардоштанҳо? як варианти дигар ҳам аст ҷаноби робӣ. ҳамин варианти аввала ки нагуфтаин. Биёед хай аз дуюмаш сар мекунем. Марамат, варианти хӯрак кашидан буд. чӣ буд варианти аввал? аз хоб хестам бедор шудам. якум аз бедор шудан бале барои бедор шудан. Нафаҳмидам. Барои бедор шудан. бале вақте аз ҳаракат чаро мемонад, рахти хоб бояд он нафареро ки хоб асту бедор кунад ӯро, вақте ки уҷу барои хоб рафтан аст дигар? шояд ин ҳамон датчико то кадом вақт кор мекардан? ин зери сари ҳамон нафаре ки хоб буд дар он рахти хоб боло шудан мегирифт, боло хестан мегирифт ва то кай идома мекардам ин ҳолат? то он даме ки инсон аз хӯрок кашидан яъне ки боз мемонад. боз меистад. бале барои чӣ? барои ки ин якумаш ба саломатии инсон зарар дорад, дуюмаш вақте ки дар атроф ягон нафари дигар хоб аст ба он низ халал мерасонад, ва ӯро нороҳат барои ҳамин нороҳат мекунад. бале яъне олимони шведии дигар кадом як ихтирои дигар надоштанд ки сари мавзӯи хӯроккашӣ тамаркуз кардан истоданд? не муҳтарам равӣ, чӣ гуна ки шумо гуфта гузаштен, бештар яъне ки ба дигар нафарон ин чиз алоқамандӣ дорад, кӯмакам мекунад. барои ҳамин фикр кардед ки ин хӯроккашӣ аст? бале бале айнан. хуб, ҳамин ҷавоба қабул кунам? бале ин ҷавобро мо қабул мекунем. ҷавоб комилан дуруст аст. саволи рақами 6. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. то соли 1893 ҳама он мошинҳое ки заводи мошинсозии Карл Бенц истеҳсол мекард ҳамон гуна буданд. ҳамон гунае ки ҳоли ягон мошин ин гуна нест. мо надидем ин гуна мошинҳоро дар кӯчаҳои шаҳри мо. ин гуна мошинҳоро ҳоло мо намебинем. аммо то соли 1893 тамоми мошинҳое ки заводи Карл Бенц истеҳсол мекард ҳамон гуна буданд. як вақт бо назардошти кам супоридани андозҳо ба ин тасмим рӯ оварда буданд. шумо гӯед ки чӣ гуна буданд ин мошинҳо? марамат, як дақиқа вақт фикр кунед. аз чӣ сабаб навод кам мешавад? чӣ сабаб шуда метавонад аз ҳисоби партов бисёртар шуда мумкин бисёртар выхлопи мисолан выхлопи чӣ шуда метавонад буғӣ шуда метавонад мошинаи буғӣ Буғӣ буданд мешавад, паравӣ буди да обкази Обкази. мешавад. бо чӣ вариант шуда метавонад буғӣ обкати навро загризани кам мешавад андоз андоз кам мешавад мисол бо чӣ вариант буданд чӣ қадр буданд Карл Бенц Мерседес Бенц калон шуданаш мумкин калон майда буд мисол балонаш чанда буд мисол сета буд чортани сета лекин балон чӣ таъсир мекунад себална буданд себално буданд лекин чӣ таъсир мекунад барои кам шуда зиёд шуд. андоз не кам кам спордан споридан ҳисоби кам споридан чӣ вариантҳо буданд болош кушодагӣ буд мисол ҷош кам буд ҳозир мо наебинем ин чиза умуман наебинем ҳозир мумкин ҳамон вақт аз ҳисоби гардиши балон ҳисоб мекардам ҳамон чарх кува километр марамат, як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. кӣ ба савол ҷавоб пешниҳод мекунад? кӯшиш мекунам ки худам ба ин савол ҷавоб диҳам. марамат, вариантҳо як чандта буданд бисёртар ҳамин варианте ки мошинҳои буғӣ ки бо буғ кор мекарданд буғи об бисёртар шояд ки дар ҳамон вақт аз ҳисоби кам таъсир расондан ба экология андозам камтар доштанд. хуб, ва мо ҳоло ин мошинҳоро намебинем, ҳамин? бале ин варианта иваз намекунем, не? боз як варианти дигар ҳаст шояд ки се чарха бошад. се чарх буданд. бале хуб, ду вариант пешниҳод кардем, яъне ки мошинҳое ки се чарха буданд
ва мошинҳое ки буғӣ буданд кадоме аз ин вариантҳо акнун мувофиқи қоидаҳои барномаи мо бояд фақат як вариант пешниҳод шавад. варианте ки шумо пешниҳод мекунед ин кадом буғӣ бафикр мошинаи буғӣ мошинаи буғӣ. хуб, ин ҷавоби нодуруст аст. агар шумо мегуфтед мошинаҳое ки се чарх доранд, комилан дуруст буд. саволи рақами 9. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. хуб, як кам ба саволи пештар наздиктар аст ин савол. он хурдтар аз волга аст. волга ҳам ба маънои дарё ва ҳам ба маънои мошин. чӣ аст он? он чиз хурдтар аз волга аст. ҳам волгаи дарё, ҳам волгаи мошин. гап дар бораи чӣ меравад? марҳамат фикр кунед. чӣ вариант аст номи дарё ҳам номи мошин фана дорад номи дарё нива бо чи аст бале дуруст нива ҳам мошин ҳам мошин ҳам дарё боз чӣ вариант аст Москва-река. ҳаст москва-река боз чи аст аз россия буроем ку дигар вариантҳо фикр кунем чӣ шуда метавонад тарафҳои вайба мошин фана дорам мошина мисол иҷа ҳам волга мошина омад ҳам чӣ омадаги аст дарё омадаги аст бо чӣ шуда метавонад урал кӯ ҳам ҳаст дарёи урал ҳам ҳаст мисол велик дорам велик аз мошин майда дуруст аз урал боз чӣ варианто бачаҳо чӣ фикр кунем бачаҳо аз вай берун айвай ҳалагон чӣ дорем боя як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? кӯшиш мекунам худам ҷавоб диҳам. дар охирон ҳамин дақиқаҳое ки фикр кардем як вариант ба сар омад. шояд ҳамин урал бошад. хуб, ин ҳам номи дарё аст, ҳам номи дарё аст, ҳам ҳамун дучархаи урал ҳаст. ва ин урал аз волга хурдтар аст. мошинаи урал ин мошинаи хеле ба қавли калонҳаҷм ҳастанд. мошинаи урал мо бисёртар мо дучархаро дар назар дорем. фаҳмо, лекин инҷо гап дар бораи волга ки мера, волга ин мошин аст. нива ҳаст. ин номи дарё аст, не? як шохаи волга аст. бале шумо шояд неваро дар нева бале ин ҷавоби дуруст нест. ока аст ин ҷавоб. ока ин як дарё дар қисмати аврупои русия аст. хуб, як шохаи волга, дарозияш намедонам 1,5 километр ва ҳамин гуна мошинҳо ҳам ҳастанд. мошинҳое ки хурдакаканд аз волга хурдтаранд, ҳам аз волга дарё ва ҳам аз волга мошин. саволи рақами 7. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шумо бояд номи як ҷоизаи байналмилалиро пайдо кунед ки онро ҳукумати Ҳиндустон ба ифтихори яке аз
фарзандони он кишвар таъсис додааст ва тақдим мекунад. он соли 1965 таъсис ёфтааст ва аз ҷониби шӯрои робитаҳои фарҳангии Ҳиндустон ба мардум барои саҳми барҷастаи онҳо дар тарғиби фаҳмиши байналмилалӣ, ҳусни ният ва дӯстӣ дар байни мардумони ҷаҳон тақдим мекунанд. ва маблағи пулиам дорад он ҷоиза. чӣ ном дорад он ҷоиза? ба номи ки аст? ҷаноби ровӣ пеш аз муҳлат ҷавоб додастем. хуб, ба номи Махатма Ганди. ин ҷоизаи байналмилалӣ аст. ҳукумати Ҳиндустон ба ифтихор яке аз фарзандонаш аз аввалин нахуст вазирон дар он кишвар таъсис додааст соли 1965 аз ҷониби шӯрои робитаҳои фарҳангии Ҳиндустон ба мардум тақдим мешавад барои саҳми барҷастаи онҳо дар тарғиби фаҳмиши байналмилалӣ, ҳусни ният ва дӯстӣ дар байни мардумони дунё. ин ҳамин гуна як ҷоиза аст. Ба номи ки аст он? Ба ҳар ҳол ҷавоб иваз намекунем. Махатма Ганди. Махатма Ганди. ин ҷавоби нодуруст аст. ҷавоби дуруст ин Ҷавоҳирлол Неҳру аст. лохиянам. саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт дар Кореяи Ҷанубӣ ҳамин гуна тартиб ҷорӣ буд ва шояд олиам бошад, намедонам, вале як вақт ин гуна тартиб ҳатмӣ буд, ҷорӣ буд, ки ба кори маҳсгарӣ фақат бояд онҳо машғул мешуданд. агар нафарони дигар, яъне ки ҳамон корро бе иҷозатномаи махсус анҷом медоданд, муҷозот мешуданд. ин қарор ҳанӯз соли 1913 қабул карда шуда буд. чандин бор кӯшиш карданд ки ин бекор карда шавад. хуб, шумо баъд як дақиқа бигӯед ки як вақт дар Кореяи Ҷанубӣ аз рӯи тартиб ва ҳамон санади ҳуқуқие ки ҷорӣ буд, ба маҳсгарӣ фақат бояд киҳо машғул мешуданд. хуб, марамад як дақиқа вақт фикр кунед. Вариант кур шуда метавонад. боз дигар вариант ки ҳастанд? Кадом маҳкумот? Хорошо. Окей, вариант. Ҷанубӣ. киё буданд? Южный. Медицинским работникам. Коргарои тиб. Гуфтем кур ҳамон нафарона чиз муҷозот буд. Агар дигар нафар мекард, ягон ҷиноят буд. Чӣ шуда метавонад буд? Кур, корманду тиб. мешавад зан мард шуда метавонад, лекин ба фикрам вай ҳамон нафароне ки одамоне ки мисол фарзанддор шуда наметавонад, қобилияти фарзанддоршавӣ надорад, хеле ҳолатам ҳаст. Чӣ шуда метавонад? ман бисёртар варианти кур ба вай кардастам. барои чӣ именно кур? намебинад бадани одама, мисол массаж мекунад, фарқ надорад зан аст мард аст. Хорошо. Окей, вариант. Ҷанубӣ. киё буданд? Южный. Медицинским работникам. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад. рости якум вариант ҳамон нафарони нобиноро бисёртар вай мекарданд. яъне барои онҳо имтиёз медоданд ва ба ин кор фақат нобиноён машғул буданд, ҳамин тавр? бале. идома медиҳед бо вариантҳоро ё ки ҳамин варианта қабул кунем? вақти тамошобиноро нагирем. беҳтараш истодагарӣ мекунем, ҳамин варианта қабул кунем, хубтар аст. нобиноён ҳастем. шумо аз оҳанги гапзанӣ ман фаҳмидем ки ҳамин ҷавоби дуруст аст. ва ҷавобатон комилан дуруст аст. нобиноён гап дар бои онҳо мерафт ва ҳамин гуна имтиёз дода буданд. саволи рақами 4. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. бо назардошти таваҷҷӯҳи хоса ба ин қаҳрамон хуб ва арҷгузорӣ ба хизмату заҳмат ва меҳнатҳои онҳое ки дар самти муҳаббат ба ватан
нақш доштанд. бо қарори ҳукумати кишвари мо аз моҳи сентябри соли 2015 як дар пойгоҳи мавзеи таърихи табиӣ як осорхона мамнунгоҳи ҷумҳуриявӣ ба номи восе таъсис дода шуд. шумо баъди як дақиқа номи ҳамон мавзеъ ё минтақаро бигӯед ки ин осорхона мамнунгоҳ дар он ҷо таъсис ёфтааст. номи он мавзеъ, номи он минтақа чӣ ном дорад он ҷо? маромад як дақиқа вақт фикр кунед. вай муинобод баховали чи аст? ягон кул ягон чизи вай ҳастаст? чилдухтарон дар ҷое? муинобод муинобод хорошо. боз чи банааш мекунад? ягон кул мисол 40 кула ягон хел 7 кула мисол хел чизо ҳастанд? Бук назди воседа, я? фулбук воседа. лекин ин варианти наздик яка барои ки хорошо, не ича ховали да чи аст? ховали да чи аст? Чилдухтарон ҳастад. дохил мешад ама ховали ба? Да, наздиктар. хорошо. боз чи? чилдухтарон ягон кӯ ҳаст мисол ягон бешаи палангоҳ мисол Тараф шартуз. бале и тараф чи вайнам то бачо ябр фикр кунем ки бо чи ҳастас ҳамҷоба скана знаеш там что есть чашма мисол ягон 44 чашма кушода Шартуз. шартуз да инам и тараф тараф да значит бо чи аст як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад ки ба ёд овардам ин хуб филмро шояд ба ёд меоред ё шояд ҳамон кадом як қиссаҳоро аз адабиёт ба ёд меорен ва мегӯед ки чӣ ном доштанд? ба фикрам мухтордара мухтордара ё дараи мухтор? дараи мухтор ба ёди кӣ меояд ҳамин ҷавобҳои номҳо? ба ёди кӣ омад аслидин? ҷалолиддин аз худашон аслан аз тарафи қубодиён ҳастанд. хуб як чанд вариантам пешниҳод карданд. ва яке дараи мухторам дар миёни оно буд, не? бале ҷалолиддин исмоилов. хуб чӣ хел ба ёдтон омад ҷалолиддин? шояд ягон бор рафта аку инҷо чӣ хел аст ҳамон вариантҳое ки ҳаста ҳамаша гӯем чӣ кардастем бале фикр кардастем аз ҳамаи вариантҳо инҷа буданд. инҷо буд варианти мисол чилдухтарон. баъд фаҳмидем ки чилдухтарон дар куҷо аст? дар муинобод. хуб ҳатто шумо дараи харангон ҳам гуфтед. ман ба ёдам аст шумо гоҳ камароб гуфтед, гоҳ мерафтем рашт, гоҳ меомадем варзоб, гоҳ мерафтем муминобод ва дар охир ба хулоса омадед ки ин дара чӣ ном дорад? дараи мухтор. дараи мухтор ном дорад. бале фикр мекунем ҳамин вариант аст. анам ин фикратон комилан дуруст аст. ман тавсия медодам ки шумо ҳатман тамошо кунед ин мавзеъра, ин минтақара, ин осорхона мамнунгоҳ ҳатман тамошо кунед ва иловатан дар ин қисмати тоҷикистон боз якчанд ҷои таърихиву якчанд ҷои тамошобобу диданӣ ҳаст ки ҳатман бояд тамошо кард. ҳатман. ва як рӯз умедворам ки шумо якҷоя ҳамроҳи аъзои ҳамин даста меравем ба тамошо ва аз таассуроти худ дар кадом як интеллект шоу бо суҳбат мекунем. хуб бозӣ ба охир расид. бо ҳисоби 6-4 ин ба манфиати шумо аст ва ман шуморо табрик мегӯям. умедворам ки идома бозам ҷолибтар хоҳад буд. ташаккур мегӯям барои муаллифони саволҳо. ташаккур барои шумо бинандаои азиз. сипос аз гурӯҳи изотроб ки дар меҳмонии мо буданд. субҳон ҷалилов будам. то нашри дигар комёбу муваффақ бошед.